салом алейкум азизи, саломат хонобод ҳамаша. Дар ҳамин ютуб дидем ки ягон одам гуфта бошад ки ман падару модарамро нигоҳ кардам. Баромада гуфтагия он кас. Фақат мега нигоҳ кунӣ, на? Ба қадри падару модаратро бира се ита кунӣ, фармон метиҳанд. Фармон метиҳанд, лекин намега ки ман кардам. Аммо мегӯям ки ман падару модарамро нигоҳ кардам. Мисол меорам шумо падару модарамро калагиём. Падарам раҳматин хест гӯяд ки ман ҳоҷатхона бар бачаам. Ҳамин падарам айҷош хест ки ба қадаш рехт ваяш. Шикамрам шуда падари раҳматин ҳамин. Баъдем хе бурдам гилимем хе резонда ба коридор ба туалета бурдам. Дар туалет хай боқӣ монда ахлоҷо кард. Баъд ҳаммом бурдаму ҳаммода чи простыня сета простыня гирифтам. Якташа печондам. Оби гарм қати шуштам падарама перчатки пӯшида ки ягон ҷоша мисол дард натиҳам. Баъд ана чи ба чойник об рехтам, пуштам чизи чойники бо хеле ориза ки ҳамон қати шуштам. Бо простыня иваз кардам, простыняги қадиам хе тоза кардам, овардам падарама либосашо пӯшондам. Дору аптека пеш хонада буд, харидам, овардам, додам барои чӣ мегӯянд мӯътадил кардан. Баъд қолина гирифтам, бурдам дар берун, қолинчаро шуштам, афто кардам, полои шуштам ҳамаи ҷоро. Падари раҳматин гирифт маро яка пешони мӯчо кард, дастомро гирифт, худованд баракат диҳад бачаҷон. Духтарҷон, ними рӯз буд, ҳамин ними рӯз кира ман телефон мекунам. Мисол бародарам дар кор, ҷиёнам дар кор, ҳама дар кор, шавҳарам дар кор. Кадом ҷинси мардам ман мегӯям ки бибин падарам хештагия. Ман худам падарамро гирифтам, шуштам, тоза кардам, ҳамаи либосашо афто кардам, мисол ки тоза кардам. Ин кори ҳар кас нестай. Бале, фармон додан осонай, падару модаратонро нигоҳ кунӣ, ба қадраш бирасӣ, не ки ба забон гуфтан осон аст, лекин кардан кори ҳар кас нестай. Падару мадарро соҳиб шудан. Мефаҳмӣ мани гап чист? Модари раҳматин ҳамин гуна. Ҳоҷатхона мебурдамшона, пасшон месудам, мешӯтам модарамро. Тоза карда қоқ карда меорам, дар ҷӯгашон хоб мекардам. Лекин марда вақте ки ман падарамро ки мехе гуфтам ба шогирдон бо ман танқид кардан ки акатонро нагуфтем бия бушояд, ҷиянатонро нагуфтем бушояд, танқидкунанда устоанд. Дар ними рӯз ман акама чӣ қадar ҷои корш мегӯям хе биё падари мара ҳозир ва дар ҳамин ҳолат шута тоза кардан дар кора. Ӯ кай меояд, кай падари мара мешӯяд. Ҳоло ки ман дар пеши истодагиам қасде, ман бояд бушум падарама соҳиб шавам, ҷобаҷо кунам. Танқидкунанда устоанд. Танқидкунӣ, айбҷӯӣ, камбудиҷӯида устоанд, лекин карданда усто нестанд. Гуфтандам устоанд, фармон метиҳанд падару модаратонро эҳтиром кунед. Ин хуб аст, лекин ягон кас дар ютуб гуфтагия ки падару модарамро нигоҳ кардагиам. Ман мегӯям ки намехел. Падарамро мешуштам, тоза мекардам. Ӯ бинед падари 96-солаша дар як видео дига тамошо кардам, 96сола падара бурдиям дар чиз пиронсолхона партиям. Падари 5 та фарзанд доштагӣ. боро танқид мекунанд дар чиз, фарзандоти Исус. Танқид накунед. Шумо ба ҷои танқид кардан гӯед ки худованд ҳидоят кунад шуморо. Ҳеҷ гоҳ танқид накунед. Ман дар ҳаётам ҳеҷ кас танқид кардагӣ нестам. Лекин гӯем ки ҳидоят кунад худованд ҳар яки шуморо ки падару модаратон соҳиб шавед. Ҳамун падари 96сола, падари ман агар 96 сол умр медид ку, бо ман ҳамон қадарги нигоҳ мекарданд ки падари ман 88 сол умр дид. мо дар ҷавониямон метавонем падару модарамонро бо тамоми ҳастимон нигоҳубин кунем, барои қувват дорем. фаҳмидед? Падару модарамон мо дар ҷавонӣ, ман ҷавон будам, ман 30 чанд сола будам, модари ман гузашт. Ман 38 сола будам, модарам аз ман гузашт. 42 сола будам, падарам аз ман гузашт. Тасаввур мекунед ки чӣ қадар ман бо қувват будам ки падару модарамро соҳиб мешудам дар вақти мисол ки дар вай худам, навбати худам. Гуфтан ба даҳон осона, лекин кардан осон нестай. Фаҳмидед? Ман бо ҳамин ҷинси зан буданам, ҷинси латиф будан, падарамро нохунои дастпӯшиша мегирифтам, биниша, пашмаша тоза мекардам, бурӯтоша мегирифтам, мӯи сараша метарошидам, гӯшаша тоза мекардам. Гуфтам, лекин чӣ хел писар падара соҳиб намешавад? Ин дар ақли одам тоғри намеғалтад. Писар бояд, ин ҳаққи писаре ку. Дар мо ҳам бародарон буданд, лекин рӯзе мешуд ки бародарам мисол кор қати як ҷойи дур рӯй кардагиям, ҷиянам омада мисол вай мекарданд, овбозӣ медароварданд падари мара, наверуҳои мисол ки падарамда овбозӣ медароварданд. Ман падарама чӣ мекардам, нохунаша мегирифтам, гуфтам ки равед хай шумо, ман тарафша худам мекунам. Яким сарша пеш аз обу дародан ман худам метарошидам, мӯи лабоша мегирифтам. Баъде ки мӯи биниш тоза мекардам, баъде ки ҷиянам ки овбозӣ медаровардам, ман нохунаи пӯчо дасташа мегирифтам, гӯшаша тоза мекардам. фаҳмидед? Бо ҳамин духтари ман падарама соҳиб мекардам, бо воситаи телефони ҷиёнам меомаданд,
сафеда чӣ мегӯяд? Олуфта барои нигоҳ карда дар ҷилӯи ховуш хоб мекардем. И гиҷо меистада, мисол падара бурда бесоҳибӣ карда дар кин-куҷо парфтан. Барои чӣ мегӯянд? Ақл пояи давлат аст. Мо ақлмон поягӣ кард, мо мегӯем падара падарвор нигоҳ кардем. Набираҳошам ман ҳамаро организоват мекардам. Алло, бачаҷон, биё бобота овозӣ бидорон. Алло, ҷанҷон, ҷонҷон гуфта ман ҷаном меовардам, бобошон овоз медороварданд. Холаҷон ина кардем бирем, ҳо ҷони хола бира. Худованд айти баракат боша, худованд айти розӣ боша, баракати худованд дар тои сари ту биреза. Ина ҷаном оди бабаракатан. Боборо мисол ки дуоша гирифтам. Фаҳмидем? Шуморо чӣ хел душвор неста. Лекин албатта касе ки аз Худо наметарса, ӯ уда душворе. Аммо ки аз Худованд ки метарсем, Худо падаромона соҳиб шудем, набираҳошам омаданд, дуои бобошона гирифтанд. Фаҳмидем? Набира дуои бобоша гирифт, аммо шумо чӣ фарзанди дуои падартонро намегиред? Пеши Худованд аз чӣ ҷавоб метиҳед дар дунё қиёмат? Мегӯянд ку тарс аз чӣ астае? Раҳм аз гӯшаи имон астае. Касе ки раҳм накунад ку вай Худованд чӣ мегӯянд, имонаш мустаҳкам нестае, инсонам хастае. Гуфтан осона, оторо чутар нигоҳ кунем. Ман метавонистам бигӯям ки оторо чӣ нигоҳ кунем. Ҳоли худам накарда чӣ қадар кас мегӯяд нигоҳ кунем? Акавоз ман метавонам ки тамоми одамам мегӯяд падар модар соҳиб шавад, барои ки ман кардагиам дар одамон мисол меорам. Хаста? Кардагиам мегӯяд нигоҳ кунед падар модаратонро. Дуои падар модаратонро бигиред. Фаҳмидем? Миннатдорам аз шумо.